Салом алейкум, бародаро, ҳама каса созен. Бля, ганда хирсан шидам, поддержка тоҷико дада, прямой эфир. Не ки ягон кас нанавишта буда русо, ягон кас. Зинда бошем, бародаро, мо метонем, мо якҷоягида қувваем. Иҷа биёи, главный претендент на титульный бой Абдурозиқ. Салом алейкум, Таҷикистон! Ва пеш! Мекишиёне ки. Иншоаллоҳ, бо хости Аллоҳ. Тамом, тамом. Дар бари ман дӯстони азизам бошад, любой каса мекушем. Одаме ки боя отменить кардания, Маев гуфт, ки Мансур мақсад боя отменить намекунад, агар Тамаев ҳамиҷада боша, яке ӯ медроя, Тамаев дароӣ кунем, бози Мансура добавка кунем. Чӣ гуфтем, бачакона, часпидеста эфир? Салом алейкум. Салом, салом алейкум. Чӣ, брат, натофтести як а тофти, чӣ хеле, ака? Меша соз, чӣ гап, бача? Эфир да набудӣ? Эфир ҳамина охир рӯз успеть кардам. Чӣ гап шуд, ки ягон як саволаш, як ду саволаш гап зан. Чӣ гап? Короче, разбор, фаҳмиди, ҳазби қати Абдурозиқ разбор дар любой ҷо, қати любой кас мега, не ки мега отам наймонам бибуром, фаҳмиди? Хали гап чапай, фаҳмиди? Ина Абдурозиқ мора. Не, просто бисёр, ман бисёр савол, рости гап, савол ҷавоб кардам. Абдурозиқ ҳаракатӣ гуфтам, Хазбика савол мекунад, бисёрш мега: «Акай Мансур, ту отмена кардӣ, ҳоли ишка». Гуфтам, отмена накарам, ма предложение ма кардам, гуфтам, нам хали гуфтам, пешниҳод гуфтам. Ҳамин роста, ҳамин ямиллиони, ямиллиони мақсади бречка да, бречка да. Хай, нами ту баронам касол ками ям мешноси, ма ягон гапи дурӯға ма пешниҳод намеш. Ма, брат, не, о, просто Тамаев, брат, эфир да гуфт, ки ма гуфтам, аввал қатъи гап загия. Тамаев эфир да гуфт, ки ягон кас 1 миллион намета, дурӯғай, фаҳмиди? Ам хеле гап чап кардӣ. Ҳама кор ба чӣ меша? Ба сабр меша, правильно, брат? Правильно, просто иҷа гуфт, ки иҷа гуфт, ки хайп кардестай, ака, айсини ту гӯё хайп кардести, фаҳмиди? Мансур част. Хай, ман лично, ман чизи мара ҳами гуфтаган, ман гапа гуфтум, то ман пеш худам гап намезадам, пеш худам ҳарчи намегум. Не, ака, иҷа чизе тура гуфтагиам гуфтагӣ нестам, мо намедонем, брат. Иҷа чизе ки ту мора гуфтагӣ, мо ҳамура медонем, фаҳмидӣ? Правильно. Не, просто мардум не чӣ мега, Баронҷон, камакак мардум хато мефаҳмад, ча ки мега ту Не, ту баки решение ту, ҳамин любой одами калонсола решение ту маъқулай, барои ки мақсад сул созтара ё ҷанговар нестанд ягонташ, фаҳмидӣ? Ё во Тамаев в эфире. Давай, Мансур, Мансур, давай на русском, Тамаев слушает тебя. Смотри, я одно скажу: здесь никто не дал отказа, правильно? И ни Барон отказ дал, ни Абдурозик, никто не давал отказ. Тамаев тоже не говорил отказа, и Хасбулат не говорил отказ, никто не давал отказ. Мы дали такое предложение: дадим каждому по миллиону рублей. Это то, это, вот, это, вот, это гарантированно, да? Да, гарантированно. Если они откажут, они получат по миллиону. Мы ждали ответ, никто не дал ответа, но до сих пор мы ждем ответа. Все в силе. Мы никто не отказывается от финансера, который нам брат обещал, что он даст по миллиону каждому для отмена боя. Он обещал, он на все 100 гарантий сделал, сказал, и сказал, они получат в понедельник деньги. Ты тогда с Азбиком обсуди этот Да, вопрос. Хазбик, да, Хазбик сказал, И Хазбик сказал. И ты нас знаешь, мы же Не, твои не, братья. Да, смотри, никто здесь не отказывал от боя. Абдурозик мне не Не, говорил, не, что главный, никто не боялся этого боя, и все хотят, но мы не отказываемся, и он не отказывается. А, Всё наш правильно. интерес, наш интерес, а, наш интерес сначала не были деньги. Мы просто сказали, что сколько хочет Хазбулла. Бог. Поэтому мы приняли бой, и когда принимаешь бой, и, соответственно, знаешь, что этот бой и приносит и популярность, и бабки. Да. Смотри, есть такой момент, есть такой момент. Тамаев написал в моем комментарии: Если ты слово держишь мужика, деньги давай мне. И сразу после него был ответ такой, Хазбик написал сразу, все там прочитали, что там было написано, все уже прочитали. Но мы никогда не отказываемся от боя, мы не говорили, что. Вот, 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 вот Тамаев пишет: если есть 2 миллиона, то давайте так сделаем, то давайте так сделаем. Тамаев, это мой близкий брат, это мой друг, это мой старший брат. И я его знаю, он всегда сдерживает свое слово, и поэтому посмотрим, посмотрим, что будет. Да, вот смотри, Тамаев, ты думаешь, слушаешь меня, я всегда за, ну, как за дружбу, брат, за дружбу. Мне не Мансур, надо Мансур, давать деньги, Мансур, им дайте. Мансур, Всё, Мансур. нет, Тамаев, вот смотри, сейчас, Тамаев, брат, давай так, мне как-то говорят, мне хайпа не нужен, брат, честно говоря, мне хайпа не нужен. Мне ваша аудитория не нужна. Правильно, вот ты как написал, сказал, деньги дайте им в руки. Все, Тамаев, без проблем, я не буду спорить с тобой. Ты, как говоришь, ты много лучше меня, может быть, знаешь Хазбика, я лучше тебя знаю Абдурозика и Барона. Вот, Да, вот, вот я тоже этого хотел сказать, что, нет, Тамаев, знаешь, в чем момент? Правильно, Многие взрослые правильно. Люди в Таджикистане не хотят, чтобы вот все в Таджикистане взрослые люди, вот дедули, вот любят Абдурозика как певца, как маленького человека, и они не хотят, чтобы Абдурозик дрался. Вот поэтому этот брат хочет, чтобы была дружба, Была дружба. а не бой. Бой. Смотри, да, я, вот, ты отметил красиво, Тамаев, ты отметил красиво, отметил, ты сказал там, а что, бой — это и дружба. Правильно, я не спорю, но смотри, есть такой момент. Хазбик не дал отказа, что я не буду Абдурозиком драться. Абдурозик тоже не отказывается драться. Но интерес в чем? Интерес сказал, лучше быть бой не века будет, а пусть дружба века будет. Я думаю, так Тогда, лучше. тогда, Тамаев, тогда мы миллион возьмем, миллион Абдурозик и Азбик миллион возьмет, мы поедем в Дубай вместе с Абдурозиком и Азбиком, мы делаем там совместный проект, или если они Это красивый очень, вариант. Они очень хотят этого боя, и мы поедем вот где остров, который UFC делает свои бои. Вот поедем на этот остров и делаем там контент. Я через 5 дней буду снимать ролик, будьте на связи. Окей, Тама, без проблем, ты можешь выйти в связь через Барона, Барон выйдет Абдурозиком. Без проблем, я могу Не, я написать. твои номера скину Тамаеву. Да, все, без проблем. Сделаем не красивую, а красивую дружбу между Таджикистаном и Дагестаном. Это будет Деньги лучше. приготовь, Мансур, давай бабки. Все, все. Как наш друг сказал, он обещал, он никогда, никогда не врал, он что говорил, он то и делал. Нам он обещал деньги, понедельник, он понедельник отдаст. Да, Вот этот эфир я сохраню, брат. Это же ты эфир не сохранишь, это уже эфир сохранили, брат. Не беспокойся, там 600 человек сохранил. Нет, здесь почти 4500 человек. Тамаев, Здесь брат, я ни всегда о с чем тобой на заднего связи, хода, да. всегда. Я думаю, там Любую. Тамаев услышал нас. Окей, брат. Мо тра фаҳмидем, мо тра Вот так. шинавидем. Все так, о, все, гуфти вай. Не, мақсади мо, Барон, брат, ту медонӣ, мақсад ма пеши гуфтагимад, мо агар мерафтемам, мо и хеле барои худмон агар 50% мерафтем, 50%-га барои ватан мерафтем. Ту худ медонӣ. Не, не, барои не бисёр мардум кама как неправильно гиша, чӣ мефаҳмам, мега ки Не, ма Мансур, тира 100% фаҳмидагӣ, ма тира гап Не. задем ку аксарият Не, не, аксарият не, мардум ёра ҳамчун мақсад най бигем организмшон сус ранги касал дори қабул кардиам. Фаҳмидӣ, брат? Мақсад на отай ма против ҳами бояй. Фаҳмидӣ? Отай Давай, тараф Тамаев, ма. брат, береги себя. Удачи, Тамаев. Мегум, ота тарафдори ма, ман медонам ти. О, ма ана вот ранги отай ма як гала одамай, брат. Не, барамқа гуфти вай не будем вай каран, гуфти Абдурозиқ, гуфти вай ки иншолло на Дубай центральный ҷоя ҳам Абдурозиқ ҷан айси мера, уҷа Хасбик мебиёя. Они совместно ягон видео мекунанд, ягон совместно видео мекунанд, ягон совместный контент дизур мекунанд. Аму бародаре ки бо бояд отменить ка, яку Дубай да мерем, аму бародарам поблагодарить мекунем, мерасонем, ки ин бародар моро дӯст кард, ҷанг монамон, тамом. Всё, удачи всем, Алло нигаҳбонтон, мардуми Паноҳи Худо, брат. Ҳама вақт сарбаланд бошанд, ҳама вақт дӯстӣ ай даст натен. Дига ҳамаш меша. Алло нигаҳбон. Зинда бошӣ, брат. Пага ош бар. О, шуд, пага ошта мекунем. Давай. Хоб, хоб. Бародаронам, хеле гап чапай дар тарафҳои мо, инам хеле гапай. Ҳаматон дар раҳмат. Дар прямой эфири Тамаев шумо нишон додем, ки тоҷико зуранд. Ҳама поддержка кард, ҳама навишт, ҳазор раҳмат. Нигоҳ накарда ба аҳолии 9-10 миллионамон, чен 150 миллион поддержка кардем. Обод бошен, зинда бошен, ҳаматона дӯст медорам. Паноҳи Худо, худтона нигоҳ кунед. Чорша добавить кунам, ман чорша намешиносам, рости гап. Чорш кияй? Ба акай Бахара добавить мекунем, Баха Ҷияна. Баха Ҷиян яке аз намояндаҳои варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, яке намояндаҳои спорти Тоҷикистон. Ва Сиван, гапта фаҳмидем, проекта гуфтӣ, қабул кардем. Ҳозир агар Баха Ҷиян набаромада бошад, добавить ш мекунам. Прямой эфир будан. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ҷада чӣ нависам, хеле истода, ман гуфтам вай кунам бо. Салом алайкум. Салом алайкум. Ҳама хуб, саломатӣ соз? Шукри Худо, шумо созе, нағзе, настроение созе? Алҳамдулиллоҳ. Абдурозиқ Қадиди, бача. Абдурозиқ Қадиди. Салом алайкум. Салом алайкум. Акаҷон. Хуб, бача. Ака, трешток кардестем, ака, трешток. Дигар бугӯ. Ҳама созай, родной. Мабуд. Чо када гашти, родной? Ин маводи камара вайрон кард, бовар ки. Ова, ова. Ҳама соза, ака, коротон хубай, зиндагитон хубай? Шумо созай, настроение соз, ама нақш, шукри Худо, ама нақш соз, ака. Алҳамдулиллоҳ, ака, ҳамҷа дидам, ки номи шумо буромага як. Желание, желание, желание футбол да, чӣ хелай футбол да? Футбол настоящий? Охи. Почам, ака, ози яка да эфир нишон дода наметонам. Почам медонӣ чӣ хелиш да, да сал лави басен да я намуд безеб задагӣ меша, ки кроссовки пӯшида наметонам, ай хона набаромадастам. Ай соз меша. Агар мо я намуд номусакӣ футбол мезанем, ба Худо, ака, ки хеле хати бачаҳо тағай худам як ба як мебуроем. Ҷанг, туп даст мондагӣ, ҷанг. Футбол антария. Аз соати 10 мегиремаш, то 8 саҳара қариб бозӣ мекунем. Мерем, ужин мекунем, дар сари ужин бо ҷанг мешем. Бо мерем принципиально бозӣ. Футбол антария да, ака, додар, як чая команда, як чая команда меша. О, ва, ва. Ами любой чунгамбаса номусакӣ бозӣ мекунем, она шавбара. Мо я зала гирифтагием, аки, зимистона хунукай, хай поча соз шид, бачаҳо бошанд. Пожалуйста. Тамом, ака. Тамом, тамом, ака, тамом, тамом. Худованд нигаҳбонат. Алло нигаҳбонат. Майли, брат. Бе, акай Нурулло агар бошам, Нуруллоро добавить кунам. Бутси қатинам на, кроссовки набоша, бутсира чӣ хел мепӯшум, брат? О, иҷа ҳеч ка неста, иҷа Исмаилай М1 добавить мекунам, братва. М1. Ку фикри фикра Тага ҷаб, тага Вафо қайтеле бой ҷо мерем, брат. Тага Вафо футбол аксай мерем бугу. Тага мерем мекишем. Ака Исмоил, салом алейкум. Куҷодаи? Чоршанбе, чоршанбе неста, ёхи эфир да роиш кунем, ма добавить кунем, брат. Гап занай пишти хидмат. Чоршанбера меган добавить ки, чоршанбера чӣ добавить ман мегам? Ҳозир. Ассалому алейкум. Салом алейкум. Чӣ ака? Игор, чӣ? О, Салом алейкум. хеле. Кияи? Соз, тинч, хуб. Чо каде, братва? Шомта? Ака Исмоил да. Масти. Абдурозиқ чӣ? О, фаҳмидагим. Ай ҷо фаҳмидагӣ? А, шумо. Кадом репша гӯш кардӣ? Чуч бача. Гӯш ки репи мара. Нест, родной. Созем, братва, Ака, чо коро каде? хубанд? О, 100% ба Худо, шундим, хеле бой века мондесен. Тайёриё чӣ хеле, тайёриё, брат? Тайёриё, ака, рӯи миллионай, иншаалло, ки мерем, ака, иншаалло, бо пеш олия, бо пешат медурам, ака, мерем, ака. Акай Дилшод дуо мегирем, фаҳмиди, ака, баро ки Дилшод, акай Дилшод яке аз якумин одамое буд, ки вақте Абдурозиқ овардам, бигем, дастгирӣ кардам. Тайёриё чӣ хел? Тайёриё чӣ хелай? Тайёриҳо соз бада. Соз бада. Ту фахри тоҷикоӣ, ту бояд конкретно бизанӣ, байрақ хабар дорӣ, мо ҳамамо хати тем, дуогӯи тем, тига. Зинда бошӣ, ака, зинда бошӣ. То вақте ки Берӯз дар бартай, ҳамаш тенҷай, брати. Зинда бошӣ, брат, зинда бошӣ. Ҳам гапои маро акай Дилшода бирасон, брат. Обязательно, брат, мо тура ждать дорем, братҷон, дуро обязательно хати. Зинда бошӣ, акай ма, зинда бошӣ. Саломат бошӣ, брат. Чоршанби ФПМ. Ӯ чӣ хел добавить мекунӣ? Инаҷа медроя, инаҷа медрой, Чоршанби ФПМ. Бие. Фана тока тамом. Она ПМ. Эйшан фана. Next. Нақта. А 6 минут бачако ждать кунед ку. О. Нестай. А, бонги. Чор Панашагам. Чор. Шанбиев. Правильно. На бровардеста. ПМ, ПМ, не, ТМ, Тим. ПМ аю ай чоршанбе. Бародаро, чоршанбера наёфтестем инстаграмша, узри бисёр, какофтемуш, гуфтем, добавить кунем, наёфтемуш. Ҳозир мебинем, кубо кие прямой эфир да, одамои хидмон, бародарое ки наздикам, бародарое ки шумо мехоҳем прямой да бинениш. Ай одамое ки ман мешиносам, бекуф се бинем ки рӯй ки аге ҳамара дидан дар ку. Бародарҷоно, одамое ки намешиносемтон, имрӯз добавить намекунем, барое ки аксарията намешиносам ва иҷа мардумда одамое дар коранд, ки бишиносаншон, интерес дошта бошанд. Чоршанбе ПМ, брат, Чоршанбеева поиск додестем барои добавить кардан, набровардестаиш. Бия бурига, хай, барои дили мардум. Биев. Ё мумкин киштагии запроса барои прямой эфир барои кунам. Не, прямой эфир бо. Не, ай дигаро мумкин запроса киштаги. Бародаро, намеброраш. Намедонам профилиш. Нуруллора, вестай Нуруллора я поиск кутем. Нурулло прямой да набоша, ки уведомление ш мерава. Э, баха Ҷалилова добавить кунем, чӣ хелай? Ҷалолов. Ана Ҷалолова добавить мекунем. Персидский дагестаница добавить кунем, чӣ хелай? Тоҷикӣ хатиш гав занем. Баха Ҷалолов связь да нестай, бародаро, эфира роиш кунем, ки бина. Ҳама Нурулло рафтесай. Фаридуни Хуршеда добка меган, ака. Нуруллоро биёйра добавить кунем. Ҳамҷа бестем, бачако, Нуруллоро запрос рӯй мекунам. Нурулло Алиев. Нурулло, Нурулло брачка, ҷони руғанӣ. Муин киҷо да боша? Э, Муин намедурам нашава бара вообще. Нурулло, алоқа бро. Зинда бошӣ, акай Баха, акай ҷиян. Ҳазбика добавить ка. Ҳазбика. Ҳазбика добавить кунам, рӯпарӯшон кунам. Ман нафаҳмам. Короче, Нурулло ҳам неста эфир да, братва. Персидский дагестаница мекунам. Чӣ бидонистам? PDMMA буд. Тамоша кардем? Дагестаница видеоро роӣ кунен, ку чӣ мега? Бо мы готов. Мы готовы. Тамом, ака, пешай рафтан меом, пеш пешет медром, ака, пеш калом медроим, ба мерим, насиб, иншоалло. Чӣ гуфти, ака? Иншоалло, пешет медром, ам маслиҳато гол якм чӣ кунем, бипазонем амара. Футболкачаша уже тайёр кардем, пеш дар сурати бобо мерем. Майда мекунем. Ҳаст бигнестай, брат. Майда мекунем. Майду мекунем. Майда мекунем, майда. Мирзо Турсунзодаро мега добавить ки. Бахайҷон, бача. Ака, ҳама медонав, просто хча приколист гирифтеса, касе аст. Короче, бачаку, алло нигаҳбонтон. Худтон нигоҳ кунем, бе персидскира як борига поиск бутам. ПД намебарора, шиба. Паноҳтон ба Худо, ака, худтон нигоҳ кунед, зинда бошем. Дар паноҳи Аллоҳ.